Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Рӯзи саиди ҷумъа бар ҳамаи шумо муборак бошад. Ба шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Имрӯз ҷумъа ҳаст, 3 ноябр. 100 доллар баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1165 сомонӣ. Дӯстон, бародарону хоҳарон, дар зери видео лайк монед, ба канали мо подписаться кунед, то ки дигарон ҳам аз наворҳои мо бохабар бошанд. Раҳмат барои дастгирӣ. Мегузарем ба курси рубл. Рубли русӣ ҳанӯз ҳамон аст, яъне ки 1000 рубл баробар ба 117 сомону 60 дирам ва карта 117 сомону 50 дирам мегузарад. Ва касое ки дар Ҷумҳурии Қазоқистон кору фаъолият доред, 1000 тенгеи пули Қазоқистон баробар ба 22 сомону 89 дирам. Дӯстон, то ҳадди имкон моро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии канали мо ҳаст ва ҳамеша бо шабакаи мо Корвони умр бимонед. Ва касое ки дар Ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, дар Ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, лираи туркӣ баробар ба туркӣ 39 сомону 12 дирамро ташкил мекунад. Ва бо хоҳиш як бародар дар бораи бо хоҳиш як бародар дар бораи фунт стерлинг маълумот ёфта буд. Стерлинг то 100 фунт стерлинг баробар ба 1333 сомонӣ. Хуб, дӯстон, ҳатман дар зери видео дар лайк паноҳи кунед ва Аллоҳ ба бошед. канали мо Худованд ёру подписаться кунед мададгоратон. Барори ва аз кор наворҳои бо нави мо шабакаи мо бохабар бошед. Корвони Худо умр нигаҳбони бимонед. ҳар Худо яки шумо ҳофиз. бошад. Мардоне ки аз заиф будани мардонагии худ азият мекашанд ва мехоҳанд, ки зудтар аз ин беморӣ халос шаванд, пас мушкилии ҳамаи мардҳо ҳал шуд. Экуминия паста барои бемории простатит, барои хуногирифтагӣ ва мардонагиро боқувват кардан. Самиуван барои бузбалашавӣ ва фарбеҳшавӣ, аз 10 то 15 вес. Фатзор, касоне ки мехоҳанд худашонро хароб кардан, аз 10 то 15 рӯз. Маз барои соати ҳамхобагиро дароз кардан, аз 20 то 45 дақиқа. Ҷавонҳое ки мехоҳанд риш бароранд ва шахсоне ки мӯи сарашон мерезад, миноксидил натиҷаашро дар тӯли 3 моҳ мебарорад. Ширкати доруҳои гиёҳӣ ҳамроҳи шумост. Ба тамоми шаҳри Русия доставка дорем ва касоне ки мехоҳанд ай метро дастрас кунанд, пас то метро доставкаи мо бепул аст.